Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компания мо барои шумо. Компания мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминнат. Хуш омадем, бародаро. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои арзон ва дастрас пешкаш мекунам. Пеш аз видео сар кардан, бародаро, дар канал подписаться кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар таги комментария нависед. Ман ҷавоб мегӯм дар ҳамаи комментариҳои шумо. Видеоро тамошо мекунем ва лайка фаромӯш намекунем. Рафтем. Мерседес-Бенз соли барори 1992, мотор 2, коробка механик, дизел, дар ноҳияи Гулистон, яъне дар шаҳри Хуҷанд, дар Қайроқум қарор дорад. Номерош барои занг задан плюс 992 92 999 95 76. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мерседес-Бенз соли бароришаш 2001 сол, мотор 2.4, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 40 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 777 08 07 37. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникия, метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Бисёре бародаро хостанд, ки мо ВАЗ 2107 ба навор бигирем. Ина, марҳамат. Соли бароришаш 2003 сол, мотор 1.3, коробка механик. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Нархаш 12 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 92 763 05 05. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Опел Хаҷибек соли бароришаш 1995, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Нархаш 25500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 507 77 17 72. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Опел Хаҷибек соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Нархаш 27 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 92 853 3102. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. ВАЗ 2110 соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.5, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 7500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 905 65 51 50. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Опел Астра J соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Нархаш 45 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 988 18 32 38. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед ҳамсӯҳбат шавем ва харидорӣ кунед. Ва лайка фаромӯш намекунем ва тамошо мекунем видеои ояндара. Опел Хаҷибеки фурӯшӣ соли барори 1997, мотори 1.6. Коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 23 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 915 22 95 95. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бисёре аз подписчикҳо хоҳиш карда буданд, ки мо Toyota Corolla ба навор бигирем. Ина, марҳамат. Соли бароришаш 2011 сол, мотор 1.8, коробка автомат, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 95 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 931 90 09 09. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба хоҳиши якчанд подписчикҳо хостанд, ки мо ВАЗ 2114-ро ба навор бигирем. Ина, марҳамат. Соли бароришаш 2005 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Нархаш 20 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 92 965 97 97. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. ВАЗ 2107, соли бароришаш 2007 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 20 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 885 08 54 54. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ВАЗ 2115, соли бароришаш 2001 сол, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 15500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 933 26 29. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Лайка фаромӯш накунед. Ба ҳамин видеои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. Бародаро, дар канал подписаться кунед, лайк монед дар видео ва фикрҳои худтонро ҳатман дар комментария нависед. Агар ягон хатое бошад, метавонед нависед, мо ислоҳ мекунем. Мо дар шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Баҳри шумо мошини Хуҷанда партофтем. Хайр, то видеои оянда.